Комроншоҳи Устопириён паҳлавони номдори тоҷик дар мусобиқаи байналмилалии Grand-Prix ҷудо ки дар шаҳри Анталияи Туркия шоми имрӯз 8 апрел ба поён расид, дар рақобатҳо дар вазни зери 90 кило медали тилло ба даст овард. Комроншоҳи Устопириён ки дар рӯзи охирини мусобиқа 8 апрел вориди сабқат шуд, бар 4 рақибаш пеш аз муҳлат ва бо баҳои баландтарин ипон пирӯзӣ ба даст овард. Ӯ ки дар асоси қуръакашӣ дар даври аввал озод буд, дар даври дуввум бар Самули Витанен пирӯз омад. Баъдан ӯ Солтон Броунро аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико шикаст дод ва ба даври ниманиҳоӣ рой ёфт. Устопириён дар қувваозмоии ниманиҳоӣ Маҳмадалӣ Маҳдиевро аз Озарбойҷон мағлуб кард ва ба финал баромад. Рақиби ӯ дар қувваозмоии ниҳоӣ қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2017 Немания Маҷдов аз Сербия буд. Қувваозмоии ҳалкунанда бо пирӯзии паҳлавони тоҷик хотима ёфт. Ҳамин тариқ Устопириён бо медали тилло ва Маҷдов бо медали нуқра мукофотонида шуданд. Зимнан дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо ки соли гузашта дар Анталия баргузор шуд, Комроншоҳи Устопириён медали нуқра ба даст оварда буд. Ӯ пас аз ду пирӯзӣ бар рақибонаш аз Туркия ва Кореяи Ҷанубӣ дар даври ниманиҳоӣ бар Магомедови русиягӣ дастболо шуда ба финал баромад. Вале Устопириён дар қувваозмоии ниҳоӣ аз куштигири муғул Алтанбагана Гантулга мағлуб гашт ва мақоми дуввумро касб намуд. Зимнан Гантулга дар мусобиқаи имсолаи Гран-прии ҷудо дар Анталия мақоми ҳафтумро соҳиб шуд.